Ҳамин ду шабу ду рӯз фақат ҳамин борон, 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 бо пагашам бо борон, борон. Ҳавоям меборид. Меборид, бисёр хуб мешида. Як борони сахт мезад, бисёр хуб мешид. Ин ягон беақлам монанеса девона, галстуку костюм бурук шавин. Костюм бурук шанай, худ ба худ чиз гуфта. Борон гуфтеса чи ё ҳофиз бошен? Ба фикрам ин суруд машқ кард, борон меборид, борон. Кани би? Телефонам да нашлиса. Чӣ мега? Ин чизе гуфтеса? Эй ака. Эй бибор, эй бибор. Давом мекунем ки бибори охи. Я лаҳза шумо мумкина? Хеҷа. Хубе бародар, созен тинҷе. Мо ҳам духтарак шурӯъ кардем, ҳамҷа шидем суҳбат кардеста будем. Масалан ҳамин сомонаҳои иҷтимоӣ дада, ҳамин ҳар кас ҳар чизои бемаънӣ мепарзона, ҳамин гапҳои ноҷо гап мезанад. Яке дидем ҳамин ака шумо та мерем борон бора, борон бора, ису мерем, либосош хушрӯ. Мақсад мегӯм ака шумо ягон замин дорен? Замини палаки тарбуз? Не, не, ягон замин надорем. Палаки тарбуз надорен, а? Не, не. Ҷугорӣ дорен ака? Не, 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 ҷугорӣ ягон чӣ надорем ака. Замини пахта дорен, а, ба фикрам? Не, не, пахтаам надорем. Чӣ дорем шумо? Чӣ надорем мо, ягон замин пам ягон чӣ надорем. Охир ба чӣ ха борон, борон мо нака ҳамин ду рӯз ҳавои хушрӯ карда як шинем охи як. Не, мо ҳамин меборид хуб мешид бо. Чӣ хубӣ дора ин борон борон? Ба вақти худаш фасли худаш мебора охи ака, борон бора, борон. Як гап занам. Хоб? Ду каба зонтико вардагим, ин зонтикоро савдо кардан дар кор охи. Бародар нағзи хуби саломатӣ соза. Шукронаи Аллоҳ, хуб саломатӣ. Орама. И биқина? И биқина. И чи? И гӯшти чия? Гӯшти гов. Гови вай, а? Ана вай, додарҷон. Ҳамон ин ҳамин гӯшти ронай ку, ним кило ҳамин биги, хай ним кило дигар равған биги. Равған қати? Оҳо. Додаш, хай ним кило не, ақаллан як кило бигирем. Хай мо ақл дорем охи, агар ҳамон сума дошта бошем, мо худ мо мегирем. Ҳамон ҳамонро биги додарҷон, ним кило ҳамон биги. Шаҳромҷон, ҳамин ду биқина барои ҳам бародар бикаш. Ҳар дам мира. Ҳар душам? Ҳар дам биқина. Амира раис. Анамро, эшам биги, ана. Ишам. Ишан раис бигирам. Амирам бикаш. Тамом раис. Ака нашинохтум та. Ма хта мешиносум да, ту мара нашинохтӣ. Сайҷони Шакархан? Бале. Мо мухлиси ашадии хитем. Саломат бошӣ акаҷон, саломат бошӣ. Раҳмат, раҳмат. Шаҳромҷон, о, печоншон бародарате бегаҳ пардохт мекунем баъд. Майлеш? Хоб, хоб. Раҳмат ака. Бегаҳ хона гӯшт биёр я 10 кило. Хоб раис, хоб. Майли, хоб, мура. Ака зинда бошӣ. Хоб шудааст, хоб раис, хоб шудааст. Ана дидӣ занакҷон, ба худододагон ситеза макун ки онҳоро худо додааст. Додарҷон чӣ ном доштӣ? Шаҳром. Шаҳромҷон, эй раҳмат. И чанд сомонӣ шуд? Ина пулша раис метиҳад. Пулша раис метиҳад? Бале, шумо гирифта равед бепул. Не хай додарҷон, ба ҳар ҳол чанд сомонӣ шуд? Ба ҳар ҳолам мефаҳмидам. Боз мебинам ака. Ҳисоб кун. 1030 сомон. 1030 сомон? Бале, бале. Шаҳромҷон, намешавад ки ин гӯштамону ҳамон пулша манда медодӣ?